ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо прогнозҳои нави якчанд ҷангварони UFC-ро дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена омода кардаем, ки ин муҳориба аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар турнири калони UFC 322 дар Нью-Йорк баргузор мегардад. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Умедворем ки ба шумо писанд меояд. Майкл Чендлер: мо набояд гӯем ки Ислам ҷангвари вазни 70 килограмм аст ва дар вазни 77 килограмм худро хуб ҳис намекунад. ҳайрон намешам агар ки ӯ тамоми карьераи худ бо ҷангварони вазни 70, 77, 84 ва ҳатто 93 килограмм тамрин карда бошад. Фикр мекунам ки қувва ва қадду қомат барои Ислам проблема намешавад. Дастин Порье зарбаҳои вазнин дорад. Ман ин чизро аз таҷрибаи худ медонам. Лекин ӯ аниқ аз Ҷек Дела Маддалена дида зарбаҳои вазнинтар надорад. Ин муҳорибаи шавқовар мешавад. фикр мекунам ки Ҷек 3-4 маротиба зарбаҳои худро ба Ислам расонида метавонад ва мебинем ки чӣ қадар зуд Махачев ба гӯштин мегузарад. Ман бо каме бартарӣ ба ғалабаи Маддалена боварӣ дорам. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Дэн Хукер: Ҷек аз Ислам дида дар қадду қомат калонтар аст ва ин чизҳо ба ӯ бартарӣ медиҳанд агар ки муҳориба то раундҳои охир равад. Лекин Ислам ҷангвари хеле боақл аст. Дар стойка ба ӯ зарбаи худро расонидан хеле душвор аст ва ба ӯ писанд нест вақте ки зарбаи шумо ба нишон мерасад. ҳамчунин ӯ гӯштини беҳтарин дорад. Ба Ислам зарба расонидан ва зарар расонидан кори осон нест. Аммо ба назари ман худи ҳозир дар вазни 77 килограмм аз Ҷек дида ҷангвари сахттар нест. барои ҳамин ман ба ғалабаи ӯ боварӣ дорум. Билол Муҳаммад: ҳамаи кор ҳал мешавад агар ки Ислам ӯро ба замин афтонад. Ислам аз боло хеле хуб кор мекунад. ӯ хеле боақл аст, вазъиятро идора мекунад ва хатогиҳоро намебахшад. Ҷек дар замин бисёр хатогиҳо мекунад вақте ки аз он ҷо ба по хестан мехоҳад. ӯ хеле хуб ба по мехезад, лекин дар чунин лаҳзаҳо ӯ бехатариро фаромӯш мекунад. ӯ пушт, гардан ё дасти худро ба усул медиҳад ва бо Ислам ин корро кардан дар кор нест, чунки ӯ ин чизҳоро мебинад ва ҳатман истифода мебарад. фикр мекунам ки агар Ислам дарҳол гӯштини худро ба кор дароварда текдан гузаронад, пас Ҷекро шаби вазнин интизор аст. ман бо Ҷек дар октагон вохӯрдагим. ӯ ҷангвари боақл аст, дар стойка хуб аст, дастони хуб дорад ва ягон вақт таслим намешавад. Ҷек аз он шахсоне нест ки рӯҳан мешикананд, аммо ӯ бояд ки дар маркази октагон ҷангад ва нагузорад ки Ислам ӯро ба назди сетка барад. мо дар ҷанг зидди Порье дидем ки Ислам доимо кӯшиш мекунад ки рақибро ба назди сетка барад. Порье дар марказ истод ва якчанд текдаунҳои Исламро манъ карда тавонист. лекин гапа росташро гӯем, ман фикр мекунам ки гӯштини ҳамлакунандаи Ислам аз ҳимояи текдаунҳои Ҷек дида зуртар аст. ҳамин ки Ислам ӯро ба замин афтонад, пас корҳои Ҷек бад мешаванд. ман дар ин муҳориба ба ғалабаи Ислам боварӣ дорам. агар ки муҳориба ба замин равад, пас Ислам ӯро фавран шикаст медиҳад, гуфтааст Билол Муҳаммад. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред ва бо прогнози кадоме аз онҳо розиед? метавонед дар комментария фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.